давоми 3 моҳаи аввали соли 2023 аз ҳисоби сокинони вилояти Суғд 47742 нафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафарбар шуданд. Ин рақам дар муқоиса ба 3 моҳаи аввали соли 2022 2950 нафар кам мебошад. масъулини раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд сабаби кам шудани сафарбаркунии муҳоҷиронро дар ин давра асосан ба манъи вуруд ё худ депортатсия шудани сокинони шаҳру навоҳии вилоят вобаста мекунанд. аз ҳисоби умумии муҳоҷирони сафарбар шуда 15442 нафар зан ва 32300 нафар мардон мебошанд. бозгашти муҳоҷирон бошад дар ин давра 43759 нафарро ташкил медиҳад ки аз он 14288 нафар зан ва 29471 нафар мард мебошад. аз он рафти муҳоҷират аз шаҳру ноҳияҳои Кониводдом, Исфара, Панҷакент, Истаравшан нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳо зиёд мебошанд ва ба давлати сафаркунандашон асосан Федератсияи Россия ба Англия мебошад, талабот ба корҳои сохтмонӣ, ба корҳои хоҷагии қишлоқ асосан талаботҳо бисёр мешаванд ва квотаи корӣ бисёр пешниҳод гарда мешавад. дар асоси ҳамун шаҳрвандони мо ба онҷо равона мешаванд. бино ба иттилои масъулини раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд давоми 3 моҳи соли ҷорӣ ҳамагӣ 322 нафар сокинони вилоят аз Федератсияи Русия депорт шуданд. аз онҳо 299 нафар мард буда танҳо 23 нафар занон мебошанд. сабаби асосии манъи вуруди сокинонро масъулин ба вайрон намудани қоидаҳои будубош дар Федератсияи Русия, даст задани муҳоҷирон ба 2 ва ё зиёда ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ рабт медиҳанд. таъкид гардид ки шаҳрвандони депорт шуда акнун вобаста ба намуди вайронкунӣ аз 3 то 5 сол ва зиёда аз он ҳуқуқи ворид шудан ба Федератсияи Русияро надоранд. сабаби манъи воридшавии шаҳрвандони мо дар Федератсия он мебошад ки дар вақташ ҳуҷҷатҳои лозимаро ба тартиб намедоранд. масалан ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми ворид шудан ба Федератсияи Русия то 15 шабона рӯз бояд ба қайдгирӣ муроҷиат намояд ва то 30 шабона рӯз барои гирифтани патент ариза ба хадамоти муҳоҷирати федералии Федератсияи Русия муроҷиат намояд. иттилоъ дода шуд ки дар 3 моҳи соли 2023 ба шуъбаи бахшҳои хадамоти муҳоҷират дар шаҳру ноҳияҳо ҳамагӣ 1212 муроҷиат ба қайд гирифта шудааст ки бештари он ба манъи вуруд ё худ депорт шудани муҳоҷирон рабт дорад. таъкид гардид ки ба ҳамаи муроҷиаткунандагон аз ҷониби мутахассисон суҳбату вохӯрӣ гузаронда шуда барои саривақт баррасӣ намудани мушкилоти онҳо корбарӣ карда шудааст. ба раёсати хадамоти муҳоҷират шаҳрвандони вилояти Суғд оид ба фаҳмидани манъи вурудашон дар Федератсияи Русия асосан муроҷиат менамоянд ва метавонад ҳар як шаҳрванди вилояти Суғд ва умуман ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад аз раёсат ва ё шуъбаи бахшҳои хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо вуҷуд дорад ки ба онҷо рафта муроҷиат карда аз вазъи ҳуқуқияшон бохабар шаванд ва бо саволҳои худ посух гиранд оиди муҳоҷират дар оиди будубош дар Федератсияи Русия. синну соли муҳоҷирони тоҷик асосан аз 18 то 45 соларо ташкил медиҳад. ҳоло муҳоҷирони шаҳру навоҳии вилояти Суғд дар Федератсияи Русия бештар ба корҳои сохтмонӣ машғул буда, талабот ба ин кор дар Русия зиёд мебошад. ҳамчунин фаъолияти муҳоҷирон ба ҷуз аз соҳаи сохтмон дар дигар соҳаҳои хоҷагии халқ аз ҷумла кишоварзию нақлиёт низ ба назар мерасад ки байни онҳо сафи муваффақшудагон ҳам кам нест. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.